салом дӯстон, рӯзи якшанбе Килиан Мбаппе бозии охири худро дар Парк де Пренс гузаронид. Мухлисони ПСЖ маросими дидание бо ин футболбоз гузарониданд ва бо яке аз бозингарони беҳтарини даста хайру хуш карданд. Ҳамзамон буданд нафароне ки норозӣ аз қарори баровардаи Мбаппе буданд. Дар навори охир мо реаксияи бозингарони Реал Мадридро оиди гузариши Мбаппе тамошо карда будем. Агар шумо надида бошед, пас аз канал дидан кунед. Имрӯз бошад ба суханони футболбозони ПСЖ оиди аз даста рафтани Килиан Мбаппе гӯш медиҳем. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред ва ҳамзамон бо обуна шудан то охир наворро тамошо кунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. навори мо бо дастгирии ширкати Ягек омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеъ карда тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягек регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисоб пуркунӣ бо промокоди Touchfood пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. тамрин додани Килиан ҳамеша ҷолиб буд ва ӯ худро намунавӣ нишон медод. ман чизи баде гуфтан наметавонам, чун ӯ бозингари хубе буд. оиди Мбаппе ва бародари ӯ танҳо хислатҳои хубашонро гуфта метавонам. қарори ӯро дарк мекунам. ӯ дар даста 7 сол гузаронид ва легендаи даста ба ҳисоб меравад. Мбаппе ба ПСЖ ҳама ҳунарашро бахшид. оиди дастаи ояндааш чизе нагуфт, вале ҳамааш рӯшан аст. аз дидани ӯ дар ҳаятам хушҳол ҳастам. ба ӯ ҳама бурдбориҳоро орзу мекунам. ПСЖ бояд бе ӯ акнун ба пеш ҳаракат кунад. Килиан бозингари фавқулода аст. имрӯз маз ӯ беҳтарин дар ҷаҳон шуморида мешавад. мо ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он дӯст ҳастем. мо медонистем ки ин мавсими охирини ӯ дар ПСЖ аст ва касе норозигӣ намекунад. дар ҳаёт ҳамеша ҳолатҳое мешавад ки бояд даъвати ҷадидро қабул кунию вазъиятро иваз намоӣ. маз ҳамин чиз барои Килиан рух дод. дар ПСЖ ҳама бо ӯ бо меҳр муносибат мекунанд. касе гуфта наметавонад ки Мбаппе барои комёбии даста талош накардааст. ба дӯстам барор хоҳонам ва умедворам ки рӯзе бо ӯ бори дигар бозӣ хоҳам кард. барои ман Дембеле ва Мбаппе беҳтаринҳои ҷаҳон ҳастанд. ғамгинам ки бо Килиан ҷудо мешавем. ӯ давоми 7 сол чизҳои бузург ба даста дод. бешак ӯ дар таърихи даста номи худро навишта тавонист. мехостам ки ӯ боқӣ монад, вале акнун мо бояд ҳамлагари нав пайдо кунем. барои ПСЖ ин мушкилӣ намешавад. бисёриҳо ин ҷо омадан мехоҳанд ва мо бояд ки ба бозӣ бе Мбаппе одат кунем. вақте дар Мадрид бозӣ мекардам, бесаброна гузариши Мбапперо интизор будам, аммо дар натиҷа ман бо ӯ дар ПСЖ вохӯрдам. аз бозӣ бо чунин бозингар хушҳолам, зеро бо беҳтаринҳо ҳунарнамоӣ карданро дӯст медорам. акнун ӯ ба Реал меравад ва ин ғайричашмдош нест. Мадрид ҳамеша беҳтаринҳои ҷаҳонро мегирад ва Мбаппе аз зумраи онҳост. дар дастаи наваш муваффақият хоҳонам. аз таҷрибаи худ мегӯям ки мухлисон ӯро гарм пешвоз хоҳанд гирифт ва фикр мекунам ки шаҳр ба ӯ писанд мешавад. он ҷо ӯ роҳат мешавад. Мбаппе куҷо меравад? ба Арабистони Саудӣ мисли дигарон. албатта ин шӯхӣ аст. бозингаре мисли Килиан сазовори беҳтарин шароит аст. ман барои Мбаппе хушҳол мешавам агар ӯ ба Мадрид равад. ҳама футболбозон орзу мекунанд ки ба ҳайати ин даста шомил шаванд, чун беҳтарин даста мебошад. дар умум Мбаппе метавонад дар дилхо даста ва дилхо чемпионат комёб шаваду номашро дар таърих нависад, тавре ки ӯ дар ПСЖ кард. ӯ маро баъди гузариш ба ПСЖ дастгирӣ карда буд ва манам бо ҳамин роҳ ҷавоб медиҳам. дилхо интихобашро дастгирӣ хоҳам кард. ба фикри шумо чӣ дӯстон? Мбаппе бо тарки ПСЖ кардан хулосаи дуруст баровард ё ӯ бояд дар даста мемонду ба Реал намегузашт? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои футболӣ бимонед. хайр дӯстон.